Хуб, дуруду салому эҳтиромот ба бародаро, ҳамватано, дӯсто ва муҳоҷирони азиз. Воқеан дигар аз ин ба баъд гӯем ки хеле як мушкилӣ, як ҷабр, як ситам ку бе инам зиндагии шумо на он қадар ширин буд дар бигем ки мулки рус, на он қадар шумо зиндагӣ доштен, на он қадар бигем шароит доштен. Аммо мефаҳмам ки ба тамоми ҳамин зулму ситамҳо шумо таҳаммул мекарден, шумо кор мекарден, хотири оне ки падартона нигоҳ кунен, хотири оне ки модартона нигоҳ кунен, хотири оне ки фарзандҳотона нигоҳ кунен. Ба тамоми ин зулму ситаме ки сари шумо буд, шумо тоқат мекарден, кор мекарден. Ира ман хидмам, яъне дар он ҳолати шумо будам ва ин чиза мефаҳмам. Аммо он чизҳое ки ман шаб гуфтам дар бораи ҳамин масъалае ки гузашта шид, ин маънои бигем сафед кардани ягон инсон ё сиёҳ кардани ягон инсони дигар набуд. Яъне дар инҷа мо танҳо таҳлил кардем масъалара. Масъалара бигем ки таҳлил кардем ки масъала чӣ шида истодааст ва ё чӣ мешавад. Ва ҳамчунон ҳамун таҳлили моро ки ҳамун теракте ки шид гузашт, албатта ки миллионҳо аз он ҷумла русҳо худаш ва ғайри русҳо худаш гӯем ана миллионҳо одамҳо имрӯз миллионҳо одамҳо бигем ки доран ира таҳлил мекунанд. Миллионҳо одамҳо доран ира таҳлил мекунанд ин масъаларо. Албатта бибинем, яъне ки имрӯз садҳо ҳазорҳо саволҳо бигем ки дигар рӯи интернет омадагӣ аст. Аввалин чизҳое ки чаро аварийный служба кор накард, чаро пожарный служба кор накард, чаро охранный служба кор накард, ки чаро дар пеши ҳар як магазине ки дару торговый центр дора, яъне сигнал доранд, красный кнопка биҷиқан, агар сигнализация метиҳад, дузд бидроя, ғоратгар, ҳамла, и хел случайода красный кнопка аст, меҷиқан тай усталда ё дигар ҷода ё подсовкада ва ғайра ҷойҳода ин чизҳо мешавад. Ҳолати пожар дигар чизҳода меҷиқанд. Яъне чаро ин чизҳо ҷиқида нашидааст? Хулас, яъне чаро дар 28 минут, яъне ҳамин воқеа шидагӣ аст, тақрибан ҳисоб кардагӣ ҳастанд, дар 28 минут, яъне 4 километрда амон буд, хабар наёфт, наёмад. Ва миллион миллион мисолҳое ки уҷа ҳаст. Чӣ хел мегӯянд ки дару соатҳо дар пробка мемонӣ, дар отобромадан аз Москва аз уҷа соатҳо дар пробка мемонӣ. Чӣ хел ӯ тонистанд ки мисол соат дуруни пробкада саросима нашида, авария накарда, ягон стресс нақапида ҳай кунанд, биброянд, бираванд ва дар ин момент ягон раҳо маҳкам нашиданд. Хулас, миллион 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 саволҳо бигем ки рӯи ҳамун экрано омадагӣ аст. Албатта ки шумо моро дида истодед, фикр кунам, яъне бетараф нестед. Яъне он чизҳое ки ман гуфта будам шаб, аз он боз карда зиёдтар саволҳо воқеанам бигем сари масъалаҳо омадагӣ аст ин саволҳо. Албатта ин саволҳо ҷавоби худча бигем мехоҳа, аммо мутаассифона ин саволҳо ҳамаш беҷавоб мемонад. Сабаб як чиз аст, мо медонем ки худи ҳамун бигем ки ҳукумати Россия дар ин чиз даст дорад. Аммо як 4-5 ҷавони тоҷика шояд фикр кунам ки Вербовать кардан, дар амо вербовкашон ғалтондан. Намедонам, дигар аз лиҳози дунявӣ вербовать кардан, аз лиҳози динӣ вербовать кардан, ура ҳоли дигар ӯ ягон чиз надорад. Агар мо гӯем, ки ино ваҳшиёна рафтор кардан, мо мегӯем, бале, ваҳшиёна рафтор кардан, бисёр бигем, ваҳшиёна рафтор кардан. Аммо баъзами и агар ки мо худи Росгвардияи Россияра бигем, онҳо ҳам боша ваҳшиёна рафтор доранд. Ва мисол, фарзандои Украинада даромада, гулакҳоро кишта истодан, бомбаборон карда истодан. Аз ин дигар ваҳшиёна намешавад. Ва аз он ҷумла, бигем, худи амура қапидагира, гӯшша брида, дар даҳанаш тиқидиста, зада, дандоноша шикаста истодан. Ҳоле ку номаълум аст, мисол гирем, источникаш нест. Хулас, ҳамун Росгвардияи Россия аз ҳамин ваҳшиёам ягон фарқ намекунад. Ҳамин тариқ ваҳшӣ, танҳо легально. Инаш легально ваҳшӣ буд, инаш нелегально ваҳшӣ буд. Ами ҳарди тарафам, бигем, ки як рафтори ваҳшиёна кард. Мо ҳамчи инсон ва ҳарди тарафа ваҳшиёнаша маҳкум мекунем, қабул надорем. Ҳамчи инсон, ҳамчи як давлати, бигем, демократӣ зиндагӣ карда ва дунявии инсонҳоро дида, мисол гирем, зиндагӣ мекунем, мо ин рафтори ваҳшиёнаи ҳарди тарафа қабул надорем. Ино ҳарди тарафа, гӯем, ваҳшиёна рафтор кардан, ира мо иқрор мешем, бале, ҳарди тараф ваҳшиёна рафтор кардан. Хулас, аммо мо то ҳол исботи, бигем, ки ҳамун даркорӣ надорем. Барои чӣ? Барое ки мо посольствамон хоб аст, телефон қатъӣ мега, мо кор кардестем, ягон навор пешниҳод накард ё ягон баёнияи расмӣ надод ё набиромадан, гап назадан. Агар дида бошед шумо, шояд ман каме, бигем, ки кор қатъӣ масруф будам, шояд иҷоша надида мондам. Агар дида бошед, шумо метавонед партоен, ура мо ҳам бибинем, чӣ расмӣ, чӣ баёния додан, посольство дар куҷо ҳаст. Мо ягон навор аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон надидем, ки кадоме кор кардеста бошад сари ин масъала. Ин ҳамаш ҳалли худша меёвад, дер ё зуд ҳалли худша меёвад. Оқибат ин туҳмат сари тоҷик мемона, туҳмат сари тоҷик мемона. Аммо инҷа як чиз аст: инҷа кӣ азоб мекашад? Бояд дар ин савол мо ҷавоб биёбем. Яъне пештар гуфтам, ку шумо барои фарзанд, модар, падар тамоми амон қийниҳои зиндагиро ба сари худ гирифтену то ки, бигем, ки ҳамин тоқат кунен, кор кунен, бигирен, хонатон як бирида нон баре. Имрӯз ва дидем наворҳоам ва бародароам, баъзеҳо навиштанд, ки инҳоро огоҳ кардиянд, ки дигар аз ҷои кор шумо хориҷ мешавед. Яъне шумо барои гирифтани патент, пересекать кардани граница худтон ку беиам, бигем, бисёр ҳолаттон хароб буд. Ва, бигем, хусусан духтурҳоям дигар доранд кулли ҳамин урус, яъне шуморо ку беунам бад медид, чурка гуфта, бо ан ҳамин поводе кишид, ки шуморо дигар рӯи дидан намекунад ва, бигем, ҳатто ки кор намета. Тоҷик бугӯй, шояд акмайра ҳамаи урусҳоро гуфтанӣ нестам, вале ки мо вақти таҳлилҳои русҳоро мебинем, худи русҳоро, аз ин маълум мешавад, ки русҳоам хела, яъне ин масъаларо ба таҳлил нигаҳ доранд, яъне таҳлил карда истоданд, то куҷо гунаҳгор будани, бигем, тоҷик хусусан. Яъне на ҳама тоҷик гунаҳгор аст. Хоб, як мисол гирем: уна ӯ рӯзо мо дидем, дар масҷид як урус пиён шида, гранат гирифта даромад. Мо дар ӯ ҳолат намегем, ки ҳама русҳо, мисол гирем, террористана, дар масҷидҳои, мисол, мардум гранат мегиранд, медроянд. Хулас, ин хел масъалаҳо ҳаст. Яъне инсони баақл ҳаст, инсони солим ақл ҳаст. Ва аз он ҷумла, бигем, ки репсарои, бигем, Россия, яъне Тимур, Тимати, ба ҳамун лақаби Тимати ки дора, мисол гирем, як фикри солим қатъӣ, бигем, ки биромад ва сухан кард дар ин бора, ки мисол мо набояд хеле межнациональный чӣ кунем, яъне бадбиниҳо розниҳо боша. Мо бояд солим фикр кунем дар ин масъала. Дар ин масъала мо бояд солим фикр кунем ва нашава аз пушти мисол ду гови рехин мо бигирем, тамоми подара рех бирорем. Гуфтагӣ маъно қатъӣ бигем, ки бисёр бигем, ки як ақли солим ва фикри солим қатъӣ бигем биромад. Ва ҳамчунон бисёр урусҳо ҳастанд, ки бисёр фикри солим доранд. Мисол гирем, дар ин чиз на ҳама тоҷика метавонанд гунаҳгор кунанд. Мисол, ақли солим доранд, аммо баъзами бо ҳастанд зиёдтар аз ақли солим дошта ақли носолимдорҳо ҳастанд, ки мисол гирем, тоҷикҳоро бигем, ки бадбинӣ мекунад ва дар кӯчаҳо қатлу кушторҳо боз ҳам зиёд мешавад. Беӯ ҳам тоҷикҳоро мекиштанд, қатл мекарданд, дор мекашиданд ва бигем, ки беӯ ҳам бисёр ҳамун хеле як бадбиниҳо бигем, ки мардуми тоҷикда ки онҳо ки доштанд. Ва ин чизҳо бигем сари шумо муҳоҷиро ино дучанд мешаванд. Яъне ки агар солона шуморо 1000 та, 1500 та агар ки дар ин азоб медохтан, мекиштан ва ғайра корҳо мекарданд, шояд ин сифрҳо бигем ба ду, ба се афзуда шавад, яъне ба ду, ба се афзуда шавад. Агар ки солона мисол 300, 500 нафарҳо аз дасти миллатгароиҳо кишта мешид, ин бисёр як поводи хубе ҳаст, ки барои миллатгароиҳо 200, 300 та нева, балки 2000, 3000 та тона бигем, ки бикишанд рӯзи дуроз. Ва то имрӯзам барои ҳамин қадар қатлу куштори тоҷик як рус ҳам ё як инсонам бигем, ки зиндон нашида буд. Ва ира мо медонистем, ки русҳо чӣ қадар болои сари тоҷик бадбинӣ дошт. Фикр кунам, яке аз тарафе, ки бигем, ки ҳамон тоҷик хеста дар ҳамин чизҳо даст зад, фикр кунам, аз нигоҳи ман яке аз ҳамон бештар бадбинии рус сари тоҷик буд. Ино ҳам дигар ҳамон тоқатошон тоқ шидану намедонам, ягон дигар наме алам кард инорам, ягон як чизе сабаб шид, ки ино бихезан дар ин чиз бигем, ки даст бизананд. Яъне ин чизе набуд, ки бигем бекор бихезаву аз пеши худаш бигем ин кора бикунад. Албатта ки ягон бадбинӣ аввал пайдо мешавад, аввал бадбинӣ пайдо мешавад, баъд гӯем, ки аз ин бадбиниҳо баъзе инсонҳо шояд истифода баранд. Аммо иҷа бигем, ки як гапи дигар ҳам ҳаст. Гапи дигаре дар иҷа ҳаст, ки имрӯз ҳукумати Раҳмонов ё намедонам муллогерҳои Раҳмонов гӯем ва ин масъалара бисёр як нозукона тов дода аз ин қазияи мусибати миллат, ки ба тарбияи Раҳмонов ба ҳамин рӯз омадан задан, ба инами бигем, ки аз тамоми зиндагиву залолат болои сари ин миллат овард, ки то ки ин миллат дигар айҷон сер шававу дар ин ҳами хел чизо бираванд даст бизананд, барои он ки дигар барои миллат интихоб нест. Яъне то ин дараҷа гӯям, ки ин миллата маҷбур кардан дар зиндагӣ, ки то ки ин миллат ҳами хел корҳое гӯям, ки ғайри инсонида бираванд даст бизананд. Инам сабабгораш бигӯем, ки худи Эмомалӣ Раҳмон аст, сиёсати Эмомалӣ Раҳмон аст. Аммо имрӯз боз мо мебинем, баъзе ҳамун ба ном муллогерҳо ҳамин қазияра бозам ба фоидаи Раҳмонов тов дода, ана одамое ки аз хориҷ пул мегирану шуморо ба ину ба он корҳои намхелиҳо мебаранд, медозану ва ба ин чиз ҳамон одамое ки хориҷиё гунаҳгора аст. Хулас, шумо Раҳмонова гӯш кунед, шумо Раҳмонова гапша дута накунед, ана набоша шумо бигем, ки яъне дар ин чиз сабабгори аслӣ бигем, ки хулас одамое ки ҳамон хориҷ будаҳову аз хориҷҳо. Пул мегирифтагӣ инсонро намедонам, ки пул мегира намедонам, то куҷо ино маълумот доранд, як аснод доранд дар ин масъалаҳо. Хулас бигем ки ҳамин хел тов дода истоданд. Аз мусибати миллат ба сари худшон ба худшон нагӯем ки як бонус кор карда истоданд имрӯз. Аз мусибати миллат ба худшон нагӯем ки инҳо доранд як бонус кор мекунанд ки як дақиқа дӯстои азизам, ҳамин ҳамиҷа парковка карда гирам, ки мусибати парковка, мо мушкили парковка дорем дар иҷа. Инами чӣ мекунӣ? Дум ман бечора инами парковка. Иҷа мушкили камта парковка аст ҳамиҷо минтақаҳо. Хай, ба ҳар ҳол бигем ки я бало кардем намиҷа. Ана хулас калом светагирён кунем, ба ҳазур суҳбат кунем. Хулас калом дӯстои азизам, яъне ки аз мусибати миллат, аз дарди миллат доран ҳар рӯз ино кӯшиш мекунанд бал кор кунанд, на ин ки болои сари ин мусибат хезанд кор кунанд, на ин ки хезанд ино бигем ки аз пайи қазия шаванд. Бигем агар ҳар чӣ боша набоша, худи ин чиз дастоварди Раҳмонову дастоварди худи ино муллоҳо шумо будем. И дигар дастоварди дигар инсон нест. Агар аз А то Я записҳои моро биги, ҳамаш агар таҳлил ки, мо куллан бигем ки барои ватан, ободӣ ва озодии ватан сухан мекунем, на барои ҷанг, на барои ягон ҷо бурдан. Раҳмонов даҳҳо нафари моро дуздид, даҳҳо нафари моро қатл кард. Агар ки мо и тавоноӣ ё ки и хел одамҳо қатъи мо ҳамкорӣ мекардем, мо албатта ки ҳамла ба Раҳмонов мекардем аввалин кор, на рафта дар як урус бирем ҳамла кунем, дар як торговый центри урус бирем. Агар мо хеле пул мегирифтем ва мо метонистем хеле одамо қатъи ҳамкор бошем, хеле инсонҳо, ва мо албатта ки ҳамлара на дар торговый центри рус, балки дар худи ягон авлоди Раҳмонов, дар ягон кишвар, дар ягон ҷо, дар ягон посольствои Раҳмонов, дар ягон ҷо албатта ки кора мо анҷом медодем, агар ки ай дастмон меомад. Не ки мутаассифона мо бигем ки хеле одамҳо қатъи бигем ҳамкорам нестем ва ин одамҳоро воқеан ранги шумо бори аввалин бор мешунавем. Инам ҳамун ҷузъи як Раҳмонов ҳисоб мекунем. Ира сабаб чи? Сабаб ки Раҳмонов ҳам миллат мекиша, миллат зиндон мекунад ва иёам хестан одам киштан. Яъне чи Раҳмонову чи ҳамин одам киштан байни мо ҳар дино фарқ надорад, ҳар дино одамкиш ҳастанд. Раҳмонов ҳам одамкиш аст, иншам бигем ки одамкиш аст. Халос. Ва худи унам полисҳои Тоҷикистон ва дигар миллаҳои Тоҷикистон, шумоям аз ҳамиё барои мо ягон камӣ надорем, барое ки шумоям мардума травид мекунен, дар киштору қатли мардум тарафдорӣ мекунен ба номи миллогерои Тоҷикистон. Ва бигем имрӯз тамоми ҷиноятҳоро мехоҳем дар сари дигар миллат, дигар инсонҳо бор кунед ва шумо ҳамин ҳами ҷузъи ҳами террористҳо ҳастем ки шумо қатли миллата тарафдорш ҳастед. Барои чӣ? Барое ки садҳои инсонҳо бегуноҳ зиндон шиданд, шумо ку ҳам кунтонам даҳантона ҷиқидагӣ ҳастен, пат гуфт намегӯед. Аммо як инсона барои киштан боз ҳам фатвоҳо метен ва бигем боз ҳам идеяҳо метен ва бозам туҳмату буҳтонҳо мекунед шумо ин кора ки то ки ҳамун як инсон кишта шава, як инсон қатл карда шава, шумо ин туҳмату буҳтонҳоро мекунед. Пас шумо аз ҳамун террорист ягон камӣ надоред, шумо воқеӣ террорист ҳастед, воқеӣ террорист ҳастед. Агар шумо барои миллат мебуден, садҳо зиндонӣ да мебиромаден, гап мезаден, садҳо мурдаи муҳоҷири тоҷик да мебиромаден, гап мезаден. Доршон кашид, хомӯшен, киштан дар кунуш дистаи лапатка задан, хомӯшен, тамоми навора мебинен, хомӯшен. Не ки аз наворе ки шумо метавонен манфиат бигирен ба пользаи Раҳмонов ва ягон бонус кор карда битонен ва дар ӯ навора мегирен, дар ӯ бораш бигем ки навор мекунен. Не ки ҷавонора дор кашидан, кунотон қатъи даҳанотон ҷиқидагӣ, гуфти ҳам гапо пит намеген, мешинен. Як бор нагуфтен, ки урус террорист аст, урус тоҷикоро кишта истоданд. Солона 1000 тобут овардан кишташида. Пат нагуфтен, дан кунтона ҷиқиден, шумо миллаҳо хаб карден истоден. Имрӯз ришотона шона карда, косметика карда биромаден, сар карден, ки ана ана шумо, мо мегам, ку хориҷиёра гӯш накунен, мора гӯш кунен. Ина ҳамин инсонҳора унаму пропагандаи шумо толкать кард ба унаму, бигем ки, одамкушӣ. Унаму пропагандаи шумо инамиёра ба одамкушӣ толкать кард. Инамиё оқибат омаданд. Дар уҷа рӯз нест, дар иҷа рӯз нест, дар рӯи замин барои фарзанди Тоҷикистон рӯз нест зиндагӣ кунад. Ҳар ҷо рава, ӯ ғуломӣ қарор мегира. Бечора чӣ кор куна ӯ? Ва аз ӯ тараф шумо идеяи пропагандии терроризм метиҳед. Худи дари террор ҳукумати Тоҷикистон гунаҳгор аст ва миллаҳои Тоҷикистон гунаҳгор аст. Дар ҳамин террор ҳукумати Тоҷикистон қатъи ҳамроҳи миллаҳои Тоҷикистон гунаҳгор ҳастанд. Ман ира открыто мегӯм. Инами уш қатъи нами ҳардуш совместный: якеш фатво додана, якеш пропаганда бурдана, дигареш боша зиндагиша душит кардан, ки дигар барои ӯро ҷо намонд, ҷои кор намонд, ҷои зиндагӣ намонд. Оточаш дар хиникӣ, фарзандош дар хиникӣ, дар гишнагӣ, либос надора, мактабаш пул, духтуруш пул, тамоми зиндагӣ пул. Ҷое ки инам хов мерава, пул меспора. Дар Тоҷикистон ӯ пула кор карда наметавона, маҷбур мешава, ғарибӣ, ғурбат меяд, дар дуруни ғурбат мемона, азоб хитоб болои сараш инами ҷашта мея мераса. Баъд инами камтарака гунам 500 000 ночизда, бигем ки, мехеза, инами чизо да даст мезана. Сабаб худи Тоҷикистон аст. Террористи асли ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Асли террорист месоза мардума, ҳамин ба ҷое меёра, ки дигар илоҷи надора берун аз ҳамин чиз даст задан. Месохтагӣ, яъне производить мекардагӣ худи Эмомалӣ Раҳмон ва ба ҳамроҳи миллаҳои намо фальшивый, ба ном миллаҳое, ки аз номи дин истифода мебаранд, ана ҳамо ҳастанд. Имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳон, дар Аврупо мебинӣ, ҳарчи тоҷик террор мекард, дар Эрон ҳарчи тоҷик террор мекард, дар фалон ҷо ҳарчи тоҷик террор мекард, аз трибунаи ООН тоҷика террорист гуфтагӣ Эмомалӣ Раҳмон аст. Аз трибунаи ООН биромада тоҷика террорист гуфтагӣ Эмомалӣ Раҳмон аст. Имрӯз ина дар Россияам тоҷик террорист, дар кулли дунё тоҷик террорист мегӯянд. Ку дар ҳамун замоне, дар замони ҳамун як хизматгор соҳибша шитирша медизданд, мехӯра. Баъд аз он мебаранд, бояд дасти дизда бибиранд. Вақте суол мекунад, ки ё чанд рӯз хӯрок нахӯрдан, гишна буданд, маҷбур шидан диздӣ кунанд. Баъд мегӯянд, ки дасти ҳамун соҳибша бибар, барои чӣ ту ёда хӯрок надодӣ? Мефаҳмӣ намира? Яъне ки вақте ки мардума вынуждать мекунад, дар ҳамун ситуация меёра, аз ин тараф полицияи Россия рӯзшо намета, аз ин тараф хулиганои Россия, кӯчак сагош, сагалдагош, сагаш рӯз намета, сагалдакаш рӯз намета. Тоҷик зиндагӣ надора, бечора. Дар ин дунё тоҷик ба тарси ваҳм таваллуд мешава, ба тарси ваҳм зиндагӣ мекуна, ғулом мешава, мембира, мерава. Як кор тоҷик бикуна, хезен, дунёра пир кунен, биген: ана тоҷики кора кард тоҷик. Аммо тоҷика ба ин кор маҷбур кӣ кард, гуфтаги савол да шумо як бор ҷавоб биковен. Эмомалӣ Раҳмон қатъину милло тоҷика байнами рӯз овардагӣ ки аст? Ҳоҷи Мирзо овард, эшони ботикс овард. Ҳар сол ҳаҷ мераванд о аз шоти нами садақаи мардуми ғариб. Ёро фан мекарданд, дар гӯшошон мехонданд ё садақа мекунанд. Ягон ҷо да ҳардуш кор намекунанд, як тина ягон ҷо ойлик намегиранд, ба садақа ҳар рӯз ҳаҷ мераванд, ҳар рӯз дар ҳаҷанд. Соле ду бор, се бор ӯ ҳаҷ мекунад. Баъзи бачаи тоҷик, ҷавони тоҷик барои падару модараш ҳаҷ рӯй кардан, бечора, 5 сол мешава ватан нарафта, кор карда истодааст, ки ҳамин пули ҳаҷи падару модар ма ҷамъ кунам, падару модар ма дар ҳамин зиндагӣ як ҳаҷ рӯй кунам. Эшони ботикс лавош не қашидаги бебебебе каги ҳар рӯз мебини, ай ҳаҷ эфир сар мета. Имрӯз дига ҳаҷ ҷои эфир селфи шидагӣ аст. Мефаҳме намера? Баъди бечора чӣ кор куна и ҷавон? Вақте ки инами хел тупой мешава, аз ин тараф вербовка да меғалта, аз ин тараф ӯ дар гӯшош мехона, аз ин тараф зиндагӣ нест. Набоша, кадом инсони солимақл 500 ҳазор до одамкишӣ меравад? Кадом? Кадом инсон? Якеш мега, ман 4 моҳ ай кор накардестам. 4 моҳ наметавона ҷои кор биёвад. Дар Аврупо 4 моҳ бекор мон, 4 моҳ ҳукумат социальный пулут мета, ки ту дуздӣ накунӣ, ту дар одамкишӣ нарай, ту зур наёя, ягон кори ғайриқонунӣ накунӣ, тура зиндагипулӣ та мета. Ҳамин 300 доллар як моҳ да метавонӣ, ки ховрай бихӯрӣ, 300-350 доллар моҳона ту да мета, ки то ки ту бирай то ҷои кор ёфтан та. Дар Россия шумо да ин шароит аст? Нест. 4 моҳ қарздор мешавӣ, маҷбур мешавӣ дар 500 ҳазор қарзома бикани, мерай одамкишӣ мекунӣ. Аммо условия ра ки офарид барои ин шароита? Шароита ки офарид? Чаро мо ин саволо да ҷавоб намекунем? Шароита Путин офарид. Сар додагӣ аст милисаи ғадора, тоҷика рӯз намета дар кӯча бигарда. Мехапа, давай, давай деньги, давай деньги, давай деньги. Простой ППСш дачаву коттедж дора. Ойлик шабра бибин, чанд сумай ойликаш? 25-30 ҳазор ойлик мегира. Леки коттедж, дача, зани ура мошинша бибин, дар номи хиштоманош дачаву коттеджа бибин, аз куҷо мегира ин чиза? Аз куҷо ҷамъ мекунад? Аз мардуми тоҷик, аз пули тоҷикаю коттеджо, аз пули нами тоҷик аст ӯ дачаву шароито. Як ППС аз куҷо меёва ӯ чизора? Инами болои сари тоҷик зулм буд. Болои сари тоҷик зулм аст. Чӣ кор куна баъди тоҷик? Чӣ кор куна? Бикша террористӣ, накша ту ғорат ки, барои ту иҷозат аст дуздӣ болои сари тоҷик, ғорат кардани тоҷик, уҷа уҷа кислородша манъ кунен, иҷа тоҷик ҳақ мете нафас бикаша. Тоҷик зур омад, рафт кади намикора. Зурш омад. Дар 500 ҳазор рубл, дар ним миллион рубл, ягон долбоёб дар 5 000 доллар одамкишӣ намеравад. Неки зурш омад. Шояд ура вербовать кардан, қарздор кардан, гунаҳгор кардан ура. Ҳастани хеле чизо. Вынужденный кардан ура, гуфтан намера мекунӣ, набоша фалон дигар кору бор тура вазмин мешава. Ина рафти нами кора кард тоҷик. Барои чӣ? Барое ки тоҷик дар Россия бесоҳиб аст. Агар ҳами тоҷик соҳиб медошт дар Россия, ҳукумат соҳибиш мекард, ки касе болои сари ё зулм оварда натона, тоҷик дар ин кор даст намезад. Тоҷик ки дар сараш мушкилӣ омад, дар ҷое надорад, ки арз кунад тоҷик. Арз. Дар 32 соли ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмон боре аз тоҷик арз гирифтагиен? Не, а гуфтагӣ тоҷик ҳоли арз нагуфта бурда хитон зиндон кардем. Ту ноид наки, ту жалоб наки, ту тоқат ки, ту шукрона ки, ту шукрона ки, эшонот мега шукрона ки, миллиот мега шукрона ки, ҳукуматат мега шукрона ки. То кай миллат дига шукрона куна? То куҷои шукрона куна? Абача, шукронам як граница доштагист. 32 сол як одам шукрона куна, она гудак 97-м сол таваллуд шай. Дар президент шидани Эмомалӣ таваллуд шидааст. То имрӯза шукрона кардааст. Дидааст, ба шукрона кор намешавад. Мефаҳме намера? Чӣ кор кунанд ин мардум бечора? Чӣ кор кунанд? Як кор кунанд, дунёра пир карден интернета, ки тоҷик террор кард. Урус террор накардест, урус 2 сол мешава дар хоки Украина террор карда истодааст. 2 сол мешава гудак кишт. Ӯ қадар зани гудакҳоро кишт, ӯ қадар бигем кампир бечораҳоро кишт. Чаро яктатон дух намекунем, бигем урус террористай? Росгвардия террорист аст. Военный, русский военный террористанд. Чӣ ба наметавонен бигем? И гапа. Чор тоҷика гирифтен, кулли миллата гунаҳгор карда истодем. Кулли миллат дар инҷа гунаҳгор аст дигар. Кулли тоҷик гунаҳгор. Имрӯз дигар тоҷик бечора дар Россия дигар кӯча биромада наметавонад. Имрӯз дигар болои тоҷик тамоми қувваҳое бигем ки мусаллаи Россия тамоми аз ҳамои ППС штаркаги то пожарный ва то охранный служба ш болои тоҷик дигар қувваҳоро партофта. На биги биков, бозоро маҳкам, тоҷикоро биков, документоша биги. Бо аз ин тараф Қазоқистонам як чи бировардааст, тоҷикоро барен, бояд шумо тоҷикоро биқапем, протокол кунем. И чӣ гап аст? И чӣ ақл аст? И чӣ ақл аст? Яъне ки ҳам граница мегузаштагӣ мошинора бояд штрафстоянка карда, ҳар як полиция бояд як донаи мошини тоҷик бояд биқапа биёра, штрафстоянка бидоза. И чӣ хилиқ аст? Иш чи аст ина? Ҳол мегем ина урус, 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 ина қазоқ, ина мусулмон мегем, бародар мегем, брат мегем. Ин ина чӣ хилиқ аст ина қазоқда? Фардоли узбекш бо ҳами гапа мега, барое ки ино худошона мехоҳанд дар Россия ширин кунанд. Дар куни урусо ку маска бишаканда, хе милоим кунанд. Мехеза мега тоҷикоро бигирен, дар болош зулм кунед. Дигар тоҷик зиндагиш намонд дар дунё. Ҳақорат накӯз, блокат мекунам. Ҳамин дафъ кадомит чӣ тарафдори, чӣ бетарафи ҳақорат кардӣ, блокат мекунам. Мефаҳмӣ намера? Чӣ кор кунад и тоҷик? Ба ҳамеди дар куни урусо маска мемолем гуфта гирифтем, бо Қазоқистонам мега зулм кунем болои сари тоҷик. О туда ё чӣ кор кардааст? Барои ҳамо дар ин дунё ман гуфтагӣ ҳастам ку танҳо танҳо зура ҳурмат мекунанд, бечорара хуба ҳеҷ ка ҳурмат намекунанд. Дар ин дунё бояд ту зур бошӣ. Тамом. Ма бечораям, ма одами хуб мешавам, ма хуб шам биҳишт кор мекунам, ба ҳамед биҳишт кор мекунӣ, инаи дунёда зачумар немешавӣ меравӣ. Зур бош. Зура любой кас эҳтиром мекунад ва эътироф мекунад. Ва мову шумо имрӯз дорем инами аҳволда омадем, аз пушти хубимон аст. Аз пушти хубимон. Ва мо замоне доштем баъди 90, ман дар бораи 90-ам гап задагим, адл адолат. Вақти мо солҳои 90 зур доштем, моро дар Москваам ҳурмат мекарданд, моро дар Қазоқистонам ҳурмат мекарданд, моро дар Қирғизистонам ҳурмат мекарданд, моро дар Узбекистонам ҳурмат мекарданд. Барои чӣ? Барои медонистанд ки тоҷико онҳо братанои зуру ҳастанд, командиру ҳастанд. О номуси тоҷика на танҳо дар дуруни Тоҷикистон, балки гарчанд ба девонагишон, гарчанд ба он қадар бесаводишон дар наму Москва метонистанд ҳимоя кунанд, бигем, ҳуқуқи тоҷика. Вақте анами хеле одамои зурора киштанд, шумо чӣ кор карден? Рақсиден, хестен. Ана иша нобуд кард, ана иша нобуд кард, на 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 на. Ина оқибаттон нобудии худтон омад. Ина имрӯз нобудии мову шумо омад. Сабаб ки мо зурора нобуд карданашда рақсида будем. Лекин мо фикр накарда будем ки ин зур нами девона ҳам боша, криша аст. Зато кришам аст. Мефаҳмед? Ана имрӯз ҳол аҳволтон чи аст? Имрӯз ҳол аҳволи мана ту чи аст? Ина биги дега гуфти ҳамун гапҳо бирақс. Ман динам гуфтам ки ҳамватанои азизам, бениҳоят вазъияти мову шумо дар Россия бениҳоят вазмин мешавад аз ин ба баъд, ва кадоми шарт дорен, шароит дорен, дар ҳамин масъала дасти якдигарра гирифтана фаромӯш накунен, танҳо ҷони худтона фикр накунен ва ҷони ҳар як тоҷикистонӣ барои мову шумо бояд афзал ва азиз бошад. Ва инами дар ҳама ҷо пул мепартофтен, ёрдам мекарден ва намихел бигем якдигарра дастгирӣ карда, кадомин мошин дорен, одам мегирен, меброен, мерен ва бигирен, пулам надошта боша. Ба умеди ма аз мусибат тоҷик мардум доим аз мусибат пул кор кардана дӯст медорад. Ина Рамазон ид биёяд, сенора боло мекунанд. Аз ҳами тамоми мусибати мардуми тоҷик ҳами тоҷик пул кор карданро дӯст медорад. Ва имрӯз Дигар ҳолати шахсии худтона эҳсос чӣ накунед, фикр накунед. Ва кадомед мошин доред, меброен, мошинотон 8-10 одам мегира, 4 одам мегира ва худтон танҳо ҳастен, як одам метонен гирифтан, ним одам метонен бигирен, биброен, бирен ай Россия. Вазъият болои сари шумо бозам сахттар ва сахттар ва сахттар шидан мегирад. Барои ҳамо ҳамватанон, имрӯз мондани шумо дар Россия дигар намо ҷонбозӣ кардани шумо аст. Имрӯз худтон таълим ва тарбияи уруса медонед, ки яъне то кадом андоза ино таълим ва тарбия доранд. Ва и қасоле ки дора пропагандаи рус и қадар иёра зомби кардагӣ ҳастанд, ки ма мегӯм, ку то имрӯза барои киштани тоҷик як урус соли зиндон шидагӣ нест. Ва даи тарафшам агар қиртона бирора, ку касе зиндон намешавад, касе зиндон намешавад. Бозам на мурдотон дар кӯчаҳо мемонад, и ҳукумат шуморо соҳибӣ намекунад. Бозам наму пулталбӣ дигар ҳозир ҳеҷ ка кор намекунад. Мо як наворро дидем, ки як корхонаро ҳамаш омадиян, гуфтиян, ки давай биброен аиҷа, бирем. На кӯча биромадиян, мега ки ҷо бирем намедонем, моро гуфтан ки биброем. Ва итари оле ҳазор ҳазор корхонаҳо меоянд, мегӯянд ки тоҷико фуроен, ҷамъ кунен чизотона, шумо озоден, на ма пулотон дар дастотон, агар бита пулотона ната, мега ки ай моҳи дига биё пул таметам, ё охири моҳ да биё пул таметам, тамом, мега ҳуй бихайҷа. Яъне бозам бигем, вазъияти шумо, ҳамватанои азизам, вазмин мешавад. Яъне дарди ма, гап задани ма, яъне ки он чизе ки ман мебинам ва мегум, ира мегум, ки барои ай дилсӯзӣ мегум, на барои ай хирсандӣ. Ма оправдать инаи чору ахмақа карданӣ нестам ба ин корош, не ки ман мегум, ки аз зуромад, аз ахмақӣ, аз анам пропагандаи миллаҳои Тоҷикистон ино шояд дар ҳамин рӯз гирифтор шиданд. Ман наворҳое ки бозам дорум дар инҷа, бигем, ҳамун партофта аз баъзи телеграмҳо мепартоям, удалить кардестану ман яки скачать карда гирифта истодам баъзи чизҳоро, барое ки дар кор аст. Хоб, ва уҷа 100%, яъне чор каси кора кардагӣ нест, яъне чор каса пешка кардан агар карда бошаям, аммо основной исполнителҳо инҳо профессионалҳо буданд, профессионалҳо. Ва ҳатто ки инора бозам наворам карда истоданд, худи ҳамоно ҳамун кор фармонда, давай, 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 зарез, зарез гуфта, бозам навор карда истодааст ира, то ки бигем ки ҳамун кора бикунад. Ва инора ҳатман, албатта, ки дору додагӣ буданд, ино паддоза буданд. Яъне одаме ки ҳушёр ин кора карда наметавонад. Ҳамаша ман аз ҳукумат талаб кардаистам, биброр ку, аммо ягонташ хизмат кардагӣ ҳастанд? Не, хизмат кардагӣ нестанд. Ҳамун чор нафара бирор, ҳамун даст гирифтагиянд дар Тоҷикистон, аммо хизмат кардагиян ягонташ? Хизмат кардагӣ нестанд. Ё нодуруст мегӯм? Дупа дуруст мегӯм. Ҳамаи мардуми тоҷики мо аз дасти наму зулми шумо дар хизмат, як ором набудани хизмат, як осуда набудани хизмат, ҳама тоҷик мегиреза иҷа. Анаму зулми шумо гирехта омада инами дар Россия. Ӯ инсони хизмат кардагӣ нест, ӯ наметавона истифода бара яроқа. Мефаҳме намера. Барои ҳамин, дӯстои азизам ва ҳамватанои гиромӣ, аз Россия хориҷ шен то чанд қадаре ки илоҷ дорен ва тавоноӣ дорен. Ва кадомед ки қурбонӣ шиден, инами дигар қурбонӣ инами шиден, инами ҳодиса шиден, ҷотон ҷаннат бошад. Дигар ҳеҷ азиз зиёд дар дасти мо намеяд. Мо надорем ӯ шароиту ӯ маблағе ки барои шумо билет бихарем ва бигем биброрем шуморо. Аммо ман пешниҳод мекунам, дасти якдигарро бигирен, ҳар як таиткаи ҳамун Россия меброен, дасти якдигартона бигирен ва бигем хориҷ шен, хитона бикашен ай Россия, бирен, баргарден ватан. Ва Эмомалӣ Раҳмон қабул кард, ки миллати тоҷика ҷои корш бите дар Тоҷикистон, қабул ки ҷои корш бите. Кума бинем ёра чӣ хел қабул мекунӣ ва чӣ хел ҷои кор метӣ. Мо миллион бор гуфтем, дар Россия бояд болои сари ё одам дар кор аст, болои сари ё адвокатҳо дар кор аст, тоҷикҳо бояд кор кунанд. Иззат ҳамона қапиди бурди, Каромат Шарифа қапиди бурди, дигар дигара кашиди бурди, кишти, зиндон карди инора. Ҳамино ҳам будан, ки ҳадди ақал ҳами тоҷикҳора як ҷои шикояткуниш буд, як дарбачае буд, ки ино бираванд шикоят кунанд, як ҷое буд, ки ҳаминора ҳамио контрол кунанд. Каромат Шарипов хуб контрол мекард. Иззат ҳамон ба ҳадди имкон ҳамо бигӯем, ки дошт шароит хуби мардума сарҷам мекард. Дар ин хел чизо бигӯем, ки пеши раҳша мегирифт. Дар ин хел шароит бигӯем, ки пеши раҳи инора мегирифт. Мефаҳмед намера? Чӣ кор кардем? Ҳамин гӯсфанд бедаҳмарда мона, тит пит мешава, мерава. Ҳози ҳамин айни ҳол ҳамин мардуми тоҷики мо соҳиб надоранд дар Россия. Посольстват хов аст, посольстват хов аст. Як муҳоҷир гап задан аз западло медонанд қати муҳоҷиро. Ҷое мо надидем, ки посольство бигарда шаҳр ба шаҳр, консулгароӣ, дигар инсонҳо қати муҳоҷиро маслиҳат кунанд, гап зананд, ҳамин масъалаҳоро гап зананд. О, дода нашен дар хел чизо. Баъзе инсонҳо шуморо вербовать мекунанд дар нам хел чизо, пул қати ва ғайра. Мушкилӣ дорӣ, телефони боварӣ нест, ки як инсон занг зада мушкилӣ дошта боша, шикоят кунад. Нест, нест. Мардум бесоҳиб аст. Ҳамин гирг, гӯсфанд бесоҳиб монд, гирг мехӯраш. Ҳамин миллат ки бесоҳиб монд, инами аҳвол мешавад. Гунаҳгори аслӣ Эмомалӣ Раҳмон аст, баъд номилош. Нами ҳардуш гунаҳгори аслия. Агар ки болои сари ино соҳиб пайдо шава, ман дида будам, дар ҳамун буданам, як милора роӣ карда будан аз тарафи ҳукумат, ӯ маълум буд. Болои сари мо насиҳаткунӣ омад. Ҳамун группҳои мо да насиҳат мекард. Мо ай мулоку безор шидем. Ай пулталбира я чӣ када буд? Ҳамин шина мегӯяд, телефони мара парто пула, ӯ бо примо вақто қимат буд Тоҷикистон. Прямой занг мезад, соат қатъи занаш гап зада, хоб мерафт, телефон тамом мешид, мрид 500 сум парто, бо мора телефон мекард. Бо мо мерафтем, 500 сум мепартоем. Баймед телефони да 500 сум партоем, кӯча мебуромадем, милиса меқапид, бо 500 суми дига мона милиса мегирифт. Ира занг мезад, мрид 1000 сум да телефоном парто, мрид 500 сум парто. Дар ҷон мон зада буд гадоӣ када. Яъне ки инами чи, инами гадоии миллаҳо, зулм овардан, нафси инами мардума инами ҳеҷ ка контрол намекард. Инами аҳволи инами бигем, ки ҳамон ҳукуматдору миллаҳош ина миллата инами ҷо овард расон. Вот гуфтиам гапо, бигириш ака. Биги дега ака. Тупой вазир шид, инами мешава. Долбоёб даҳмарда шид, мега гурва чира гӯсфанда гирг мехӯра. Инами чиз аст. Ягон чизи дигар бигем, ки кама беш дар инҷа нест. Барои ҳама ҳамватанои азизам, Худо ёру мададгортон. Кадомит пака зиндаен, зиндатона бикашен. Агар мурден, мурдаи шуморо дигар касе кашида наметавона аюҷа. Барои бо мурдаи шуморо гирифтан бояд больница бираванд, бояд бираванд оформить кунанд, аэропорт биёранд. Ҳамаи хатар аст. Тоҷика дигар хатар мебинанд. Тамом. Больница рафтани шумо хатар аст, дар раҳ омадани шумо хатар аст, гаштани шумо хатар аст, ҷои хоби шумо хатар аст, ки инами шав меоянд, медонанд, ки инамиҷа чор-панҷ тоҷик зиндагӣ мекунад, шав мегиранд, меянд, смесь пмес наму бензинора дар баклажко, бутулко мерезанд, хеле дарш метан, мезананд, оина поинатон қатӣ медроянд, мешкананд, дар дуруни хонатон шашликтон мекунанд. Саҳар мехезӣ, мега тоҷико шашлик шидагиай дар оҷа. Мурдаи шуморо дига бурдан дига имкон намешавад. Яъне бесоҳибтарин миллат дага дар ҳамун Россия мову шумо ҳастем. Барои ҳамун қурбони чашмотон шав. Шояд гапи ман ҷои шумо да сахт бирасад, ҷоя шояд гапи маро дуруст бифаҳмед шумо. Аммо максимал дараҷа пака зиндаен, зиндатона бикашен ай Россия. Айни ҳол зиндаен, зиндатона бикашен ай Россия. Баъд дига фоида намекунад. Худо ёру мададгортон боша. Агар сахтон рашида боша, узр, лекин ин чиз ҳақиқат аст.